Хуб, ҳамаш тайёрам, 100%. Ина. Съёмка ро сар кардӣ? Бале. Бале, бестак. Съёмка. Съёмка. Хола, ман ҳамин гапро гуфтам, дигар аз роҳам намегардам. Ман бояд қатъиян исбот кунам. Барои чӣ ин бар дар мобайни мо нисбо овардаӣ? Деҳотӣ, ту агар аз роҳат бар нагардӣ, манам ҳеҷ гоҳ аз роҳам бар намегардам. Фаҳмидӣ? Шамс, ҳамаи ин гуфтаҳо фанду фиреб ҳастанд. Ман ҳеҷ гоҳ ба хоҳари ту набудам ва нестам. Инро фаромӯш накун. Касе дар гӯши ту чизе мехонад, намехонад, ин мушкилоти ту аст. Хоҳари ту назди ман омадагӣ аст. Ман назди ӯ рафтагӣ нестам. Байни ман ва Фаррух ягон гап нест. Танҳо ман барои кӯмак кардан пеши ин одам рафтам, гап задам. Дӯстони азизи ман, салому алайкум. Умедворам, ҳама каса сиҳату саломат ҳастед. Мо нақша гирифтем, ки барои шумо филми Деҳотиро ҳар ҳафта пешниҳод созем. Бо ин хотир, бо мақсади болидаҳолии рӯҳи шумо, мо дар съёмка и қисми 5 қарор дорем. Интизор шавед, пагоҳ, иншоаллоҳ, соати 6:30 пешкаши шумо месозем. Тамошо кунед, хатогии моро гап занед, баҳра бубаред ва агар ки мехоҳед, ки ҳамроҳи мо кор кунед, ҳамроҳ дар админ нависед. Худованд нигаҳбони шумо бошад. Мухлисони азиз, шумо кӯшиш накунед, ки ман аз роҳи бадам мегардам. Не, то ман ин деҳотиро аз вазифааш гум накунам, аз ин корам даст намекашам. Фаҳмидед? Боқӣ зиндаву сарбаланд бошед. Фаррух, ба ман гӯш кун. Аз ин рӯз пас ман ба холаам кор мекунам. Инро донистагӣ. Ман кайҳои инро медонам, ки саги солим зи даргоҳе, ки нон хӯрд, вафодор аст, қадри нон бидонад. Чун окас нонёб гардад охир, яқин аст, қадри нонатро надонад. Ман ин чизро барвақт медонам. Худо нигаҳбони шумо. Дӯстони азиз, ташаккури зиёди худро ба хоҳари азизамон Шабнамбону мерасонем. Зинда бошӣ, Шабнамҷон, ҳар ҷое ки бошӣ, сарбаланд бошӣ. Худо нигаҳбон. Хоҳари азизу модари азиз, худо Худо нигаҳбонатон бошад. Саломат бошед. Як актёри дига дорем дар пушта.